ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Манучер Маҳкамзода. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як қатор вазорату идораҳо тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар якчанд воҳидҳои низомии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон афсарони соҳибтаҷриба ба вазифаҳои роҳбарӣ таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазорати саноат ва технологияҳои нав, кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муовинон, сарпарастони самти рақамикунонӣ ва технологияҳои муосир таъин карда шуданд. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон низ сардорони як қатор раёсатҳо ва роҳбарони воҳидҳои низомӣ аз ҳисоби мутахассисони ҷавоне ки ду ё зиёда донишкадаҳои олии ҳарбии дохил ва хориҷи кишварро хатм карданд, таъин гардиданд. бо натиҷагирӣ аз фаъолияти комиссариатҳои ҳарбӣ дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Спитамен, Кӯҳистони Масҷоҳ, Айнӣ, Шаҳристон, шаҳрҳои Истаравшан, Конибодом ва Гулистони вилояти Суғд, ноҳияҳои Восеб, Кушониён, Хуросон, Темурмалик, Қубодиён, шаҳрҳои Кӯлоб, Бохтар, Леваканти вилояти Хатлон, комиссари ҳарбии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, комиссарони ҳарбии ноҳияҳои Рашт, Лахш, Файзобод ва шаҳри Ваҳдат аз ҳисоби мутахассисони ботаҷриба иваз карда шуданд. тағйироти кадрӣ ҳамчунин дар ҳайати роҳбарикунандаи ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ сурат гирифт. сардори раёсати қушунҳои сарҳадӣ дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, роҳбарони якчанд отрядҳои сарҳадӣ ва раёсатҳои дастгоҳи марказии қушунҳои сарҳадӣ аз ҳисоби кадрҳои дорои дараҷаи баланди касбӣ ва маҳорату малакаи роҳбарӣ таъин гардиданд. дар ҷараёни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки амнияту субот, пешрафту тараққиёт ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум ба меҳнати софдилонаву содиқонаи ҳар як хизматчии давлатӣ ва низомӣ вобаста мебошад. хотир нишон гардид ки бо назардошти вазъи ноорому пешгӯинашавандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳдошти шароити кору хизмат ва таъминоти қувваҳои мусаллаҳ бо лавозимоти зарурӣ тадбирҳои саривақтӣ меандешад. дар хотимаи суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин дастур доданд ки доир ба пурзур намудани тартибу интизом, риояи оинномаҳои ҳарбию соҳавӣ, тақвияти омодабошии доимии қувваҳои мусаллаҳ ва дигар воҳидҳои низомию махсуси кишвар мунтазам тадбирҳои муассир амалӣ намоянд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. полковники гвардия Раҳимзода Олим Ширин аз вазифаи сардори маркази тайёрии кадрҳои гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники гвардия Набизода Файзулло Шодимат аз вазифаи командири бригадаи якуми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники гвардия Одиназода Абдусалом Маҳмадулло аз вазифаи командири бригадаи дуюми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники гвардия Маҳмадализода Ҳасан Ибод аз вазифаи командири бригадаи махсуси комендантии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 30 июли соли 2026. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин намудани хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. полковники гвардия Саъдуллозода Фатҳиддин Раҷабалӣ, сардори маркази тайёрии кадрҳои гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники гвардия Одиназода Абдусалом Маҳмадулло, командири бригадаи якуми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, полковники гвардия Камолзода Нусратулло Абдулло, командири бригадаи дуюми махсуси зудамали гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 30 июли соли 2026. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Камолзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Камолзода Юсуф Олим муовини вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини раиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани абдурозиқзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад абдурозиқзода лутфулло давлат муовини раиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Сафарзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Сафарзода Абдураҳим Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Қосимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Қосимзода Суҳроб муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 30 июли соли 2026 дар бораи муовини сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Мирзохонзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Мирзохонзода Амриддин Насриддин муовини сардори хадамоти иҷроӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. идомаи ахбор. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии ғайрирасмии машварати сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва Озарбойҷон вориди шаҳри Чолпон-Атаи ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Иссиккул президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Девони вазирон, роҳбари маъмурияти президенти Қирғизистон Адилбек Касималиев ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. 30 июл президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар вохӯрии ғайрирасмии машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва Озарбойҷон вориди шаҳри Чолпон-Атаи ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Иссиккул президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Девони вазирон, роҳбари маъмурияти президенти Қирғизистон Адилбек Касималиев ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба ифтихори меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта қаровули фахрӣ саф ороста буд. идомаи ахбор. ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои кӯдакон, дастгирии оилаҳои ниёзманд ва фароҳам овардани дастрасии баробар ба хизматрасониҳои иҷтимоӣ аз меъёрҳои муҳими рушди ҷомеа ба ҳисоб мераванд. самаранокии чунин низом аз омодагии касбии кормандони иҷтимоӣ, ҳамоҳангсозии сохторҳои давлатӣ ва истифодаи таҷрибаи пешрафта вобаста мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон рушди чунин низом дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба самти муҳими сиёсати иҷтимоӣ табдил ёфта, дар ин самт дастовардҳои назаррас ба миён омадааст. ин ва дигар масоили муҳими марбут ба ин мавзӯъ давоми 2 рӯз дар форуми байналмилалии кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва рушди он дар давраи истиқлолият дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор хоҳад гирифт. дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалӣ дар мавзӯи кори иҷтимоӣ дар Тоҷикистон ва рушди он дар равани истиқлолият ба кори худ оғоз намуд. дар расми ифтитоҳи ҳамоиш муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, роҳбарияти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, намояндагони мақомоти марбутаи давлатӣ, созмонҳои байналмилалӣ, шарикони рушд, муассисаҳои илмӣ, ташкилотҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва муассисаҳои академӣ аз Тоҷикистон, Русия, Қазоқистон, Қирғизистон,
туркманистон, узбекистон, австрия, ҷумҳурии исломии эрон ва ҷопон иштирок намуданд. таъкид гардид ки форуми мазкур бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон тавассути вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва бо дастгирии хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон юнисеф баргузор шуда ба баррасии равандҳои рушди кори иҷтимоӣ, таҳкими иқтидори касбии кормандони соҳа ва такмили хизматрасониҳои иҷтимоӣ равона шудааст. иштироки доираи васеъи намояндагон аз давлатҳо ва шарикони рушд дар ин ҳамоиш имкон медиҳад ки масъалаҳои соҳаи кори иҷтимоӣ аз мавқеи таҷрибаи миллӣ ва равишҳои байналмилалӣ баррасӣ гарданд. дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар тоҷикистон барои такмили низоми ҳифзи иҷтимоӣ, рушди хизматрасониҳои иҷтимоӣ ва омодасозии кадрҳои соҳавӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ гардида, дар ин раванд ҳамкории мақомоти давлатӣ бо созмонҳои байналмилалӣ ва шарикони рушд яке аз самтҳои муҳими фаъолияти соҳа маҳсуб меёбад. таъкид гардид ки корманди иҷтимоӣ дар низоми муосири ҳифзи иҷтимоӣ нақши миёнарави касбӣ байни шаҳрванд ва хизматрасониҳои давлатиро дорад. муайян намудани ниёзҳои воқеии оила, пешгирии ҷудошавии кӯдак ва муҳити оилавӣ, вокуниш ба ҳолатҳои зӯроварӣ, дастгирии кӯдакони дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ ва мусоидат ба ҳалли мушкилоти гурӯҳҳои осебпазир аз самтҳои асосии ин фаъолият арзёбӣ шуданд. дар ҳамоиш бо ишора ба зарурати рушди иқтидори кадрӣ ва тақвияти ҳамкории байнисоҳавӣ гуфта шуд ки ҳамоҳангии фаъолияти сохторҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ниҳодҳои дахлдор барои расонидани кӯмаки саривақтӣ ба кӯдакон ва оилаҳои ниёзманд аҳамияти муҳим дорад. рақамикунонии хизматрасониҳои иҷтимоӣ аз самтҳои дигари муҳокима буда, истифодаи воситаҳои рақамӣ барои муайянсозии ниёзҳои шаҳрвандон, мубодилаи иттилоотӣ миёни сохторҳои масъул ва пайгирии равандҳои хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ шуд. натиҷаҳои муҳокимаҳои дирӯза дар шакли эъломия ҷамъбаст шуда дар он самтҳои афзалиятнок ва иқдомҳои минбаъда барои рушди кори иҷтимоӣ ва хизматрасониҳои иҷтимоӣ дар тоҷикистон ва минтақа муайян хоҳад шуд. форуми байналмилалии кори иҷтимоӣ дар тоҷикистон ва рушди он дар давраи истиқлолият нишона аз рушди кори иҷтимоӣ ва табдили он ба бахши муҳими сиёсати иҷтимоиву сармояи инсонӣ арзёбӣ шуда. таъкид рафт ки тақвияти заминаи касбӣ, омодасозии мутахассисони соҳибихтисос ва фарҳангии фаъолияти ниҳодҳои масъул барои ташаккули низоми иҷтимоӣ замина мегузорад ки дар маркази он ҳифзи ҳуқуқ, шаъну шараф ва ниёзҳои воқеии инсон қарор дорад. дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии муқовимат ба савдои одамон, гендер, технологияҳо ва савдои одамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи ҷаҳонии муқовимат ба савдои одамон, гендер, технологияҳо ва савдои одамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар баргузор шуд. гуфта шуд ки имрӯзҳо савдои одамон таҳти таъсири тағйироти технологӣ, дигаргуншавии равандҳои муҳоҷират ва омилҳои иҷтимоиву иқтисодӣ шаклҳои нав мегирад. технологияҳои рақамӣ ҳарчи бештар усулҳоеро муайян мекунанд ки тавассути онҳо савдогарони одамон қурбонiyonро ҷалб, назорат ва истисмор мекунанд ва барои пешгирӣ, муайянсозии қурбониён, тафтишот ва таъқиби ҷиноятӣ мушкилоти нав ба миён меоранд. ҷалби онлайн, пешниҳодҳои фиребомези кор, муошират тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ, истифодаи каналҳои рамзгузоришудаи иртибот ва истисмор бо истифода аз технологияҳо ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ ва ҳам дар минтақа ба масъалаҳои ҳарчи муҳимтар табдил меёбанд. вақте сухан дар бораи қочоқи одамон меравад, занону духтарон бештар аз нигоҳи зӯроварии ҷинсӣ ҷалб гаштанашон ба ин варта ва қурбони ҷиноятҳои алайҳи башарият шуданашон осебпазиртаринҳо маҳсуб меёбанд. дар ҳамоиши имрӯза мо бештар таваҷҷӯҳ кардем ба масоили гендерӣ, технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, яъне нақши инҳоро ҷиҳати иштироку саҳми бештари мардум дар пешгирии ҷиноятҳои ғайриинсонӣ ва аз дигар ҷониб чӣ гуна истифода шудани технологияҳои рақамиву зеҳни сунъиро барои анҷоми бештари ҷиноятҳо дар ин шабу рӯз баррасӣ мекунем. баррасии андешаҳо ва тадбирандешӣ дар чунин ҳамоишҳо муайян месозад ки чӣ тавр мо фаъолиятҳои муштаракро ҷиҳати мубориза бо қочоқи одамон қавитар созем, на фақат дар сатҳи миллӣ, балки дар сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ. тадқиқоти охир нишон медиҳанд ки савдои одамон, технологияҳо ва маҷбур кардани шахсон ба фаъолияти ҷиноятӣ аз ҷумла дар доираи схемаҳои қаллобии киберӣ ҳарчи бештар ба ҳам пайваста мешаванд. марказҳои бузурги қаллобии онлайн ки дар минтақаҳои гуногуни ҷаҳон фаъолият мекунанд, бештар аз шахсоне истифода мебаранд ки бо роҳи фиреб ҷалб шуда баъдан ба истисмор, маҳдуд кардани озодии ҳаракат, таҳдидҳо,
қарзи маҷбурӣ гирифтор гардида ба иштирок дар фаъолияти қаллобона дар интернет водор карда мешаванд. ин равандҳо нақши дугонаи технологияҳоро нишон медиҳанд, ҳам ҳамчун омили мусоидаткунанда ба савдои одамон ва ҳам ҳамчун механизми назорат аз болои қурбониён. таҷрибаи минтақавӣ ва байналмилалӣ аҳамияти таҳкими шарикиро байни мақомоти давлатӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ, ҷомеаи маданӣ, бахши хусусӣ ва намояндагони соҳаи технология нишон медиҳад. тоҷикистон садоқати устувори худро ба таҳкими талошҳои миллӣ дар самти муқовимат ва савдои одамон тавассути заминаи мукаммали қонунгузорӣ ва сиёсати миллӣ, беҳтар намудани ҳамоҳангсозии институтсионалӣ, баландбардоштани иқтидор, афзоиши огоҳӣ ва тақвияти механизмҳои ҳифзи қурбониён нишон медиҳад. зикр шуд ки мизи мудаввар майдоне барои табодули таҷриба, муҳокимаи хатарҳо ва имкониятҳои нав, инчунин таҳияи тавсияҳои амалӣ ҷиҳати таҳкими чораҳои миллии вокуниш хоҳад буд. ҳадафи ин мизи мудаввар амиқтар намудани фаҳмиш ва рушди муколама оид ба робитаи гендер, технологияҳо ва савдои одамон мебошад. дар натиҷаи чорабинии иштирокчиён огоҳии худро дар бораи шаклҳои нави савдои одамон бо истифода аз технологияҳо баланд бардошта, фаҳмиши худро оид ба муносибатҳои ҳассос ба гендер дар муқовимат ба савдои одамон амиқтар менамоянд ва тавсияҳои амалӣ барои такмили чораҳои миллии вокуниш таҳия мекунанд. нашъаҷалобон боздошт ва маводи нашъаовар мусодира карда шуд. хизмати содиқонаи ҳомиёни ватан ба таъмини суботу оромӣ ва ҳимояи хатти марзи давлатӣ заминагузорӣ мекунад. ин навбат низ аз ҷониби фарзандони шуҷои меҳан фаъолияти гурӯҳи нашъаҷалоб ошкор гардида, нақшаи ғаразноки онҳо пешгирӣ карда шуд. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. ҷумҳурии тоҷикистон бо дарки воқеии хатари глобалии гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир солҳои тӯлонӣ талошҳои худро барои мубориза бо ин зуҳуроти хатарбор равона кардааст. аз ин рӯ мубориза бар зидди қочоқ ва муомилоти маводи мухаддир кори дастҷамъонаи тамоми мақомоти давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. зимни роҳандозии тадбирҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ҳолати қочоқи воситаи нашъадор аз тарафи аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятии фаромиллӣ ошкор ва пешгирӣ шуд. шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон Қурбонов Ҷомӣ Абдулфайзович соли таваллудаш 1969 сокини шаҳри Исфараи вилояти Суғд дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд боздошт ва аз ӯ дар ҳаҷми махсусан калон зиёда аз 8 килограмм маводи мухаддир дарёфт ва мусодира карда шуд. аз рӯи нишондоди Қурбонов Ҷомӣ Абдулфайзович муайян гардид ки ӯ бо қочоқбари афғон бо номи Ҳоҷи Мухтор барои интиқоли маводи мухаддир аз Афғонистон ба Тоҷикистон нақшаи ҷиноятиро тарҳрезӣ намуданд. Қурбонов Ҷомӣ бо мақсади дастрас намудани воситаи нашъаовар аз махфигоҳ ва интиқоли он ба хориҷи кишвар ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рафтааст. ҳангоми аз назаргузаронии ҷои ҳодиса як бор халта бо 9 адад бастаи воситаи нашъадор дарёфт ва мусодира карда шуд. тибқи хулосаи ташхиси криминалистӣ маводи мухаддири мусодирашуда навъи ҳашиш буда вазни умумиаш 8 килограммро ташкил медиҳад. вобаста ба ин ҳолат аз ҷониби раёсати тафтишоти кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба Қурбонов Ҷомӣ Абдулфайзович бо дастрасии моддаҳои 200 қисми 3 бандҳои ВГ ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ идома дорад. қазияи мазкур нишон медиҳад ки баъзе аз сокинони кишвар ба ҷои масъулиятшиносӣ дар самти мубориза бар зидди гурӯҳҳои муташаккили қочоқбари маводи мухаддир худашон ба онҳо мусоидат намуда даст ба ҷинояти вазбин мезананд. кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинони ватандӯст ва масъулиятпазири меҳан ки дар ростої муборизаи оштинопазир бар зидди ҳар гуна унсурҳои ҷиноятпешаи фаромиллӣ аз ҷумла қочоқ ва муомилоти маводи мухаддир саҳм гузоштанд изҳори сипосу миннатдорӣ менамояд. дар шаҳри Хоруғ имрӯз саноат ба яке аз муҳаррикҳои асосии рушди иқтисодӣ табдил ёфтааст. айни замон дар шаҳр 62 корхонаи саноатӣ фаъолияти назаррас дошта бо истеҳсоли маҳсулоти гуногун дар таъмини бозори дохилӣ ва рушди иқтисоди минтақа саҳми арзанда мегузоранд. гузориш дар ин хусус. аз баракати даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи беандозаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бунёди корхонаҳои саноатӣ, паркҳои технологӣ ва корхонаву коргоҳҳои хурду бузург ҷараён дошта саноатикунонӣ бо суръати кишвар марҳила ба марҳила амалӣ гардида истодааст. мутобиқи маълумоти омурӣ дар давраи марҳилаи нави рушди Бадахшон таи 3-4 соли охир танҳо дар шаҳри Хоруғ корхонаву коргоҳҳои нав, парки технологӣ бунёд ёфтанд ки аз баракати онҳо садҳо нафар
نفر صاحب جای کاری گردیده محصولات کارخانه و کارگاه‌ها بازارگیر میباشد. مطابق معلومات اموری در نیم ساله اول از حساب کارخانه و کارگاه‌های صنعتی شهر خاروق به بودجه مرکزی ولایت بیش از 34 میلیون سومانی وارد گردید که بیش از 16 میلیون آن به جمعیت دارای مسئولیت محدود سنگ‌های پامیر راست می‌آید. از حساب همین 62 کارخانه های صنعتی 2 عدد کارخانه های صنعتی که یکی کارخانه های خیلی با قوت به حساب می روند، این جمعیت دارای مسئولیتش محدود سنگ های پامیر و جمعیت دارای مسئولیت محدود پامیرستان به حساب می رود. با استحصال محصولات از سنگ آنها فعالیت می نمایند. در نیم ساله اول سال 2026 از حساب جمعیت در حجم استحصال محصولات صنعتی از حساب کارخانه سنگ‌های پامیر زیاده از 16 میلیون سومانی را تشکیل نمود که این نسبت همین دوره سال گذشته 121.1% زیاد می باشد. از حساب کارخانه پامیرستان باشد در نیم ساله اول سال 2026 حجم استحصال محصولات صنعتی به 1,259,000 سومانی رسید که نسبت همین دوره سال گذشته به 101.5%، یعنی نسبت همین دوره سال گذشته 101.5% زیاد می باشد. باید یادآور شد که جمعیت دارای مسئولیت محدود سنگ‌های پامیر 12 آگوست سال 2023 بنیاد یافته. محصولات آن نه تنها در انشاءات ساخته شونده مرکزی ولایت بلکه در ناحیه‌ها نیز طلبات روزافزون دارد. امروز در اینجا 10 نفر استادهای سنگ تراش فعالیت نموده با استفاده از اشیاء خام که از موضع چاق‌انداز ناحیه شغنان آورده می شود محصولات خوش صفت را استحصال می نمایند. در اینجا از سنگ‌های محلی تخت سنگ‌ها برای آرایش بیرون انشاءات، سنگ‌های گوناگون حجم برای سنگپوش نمودن راه‌های پیاده‌گرد آماده کرده می‌شوند. از پاره‌های سنگ‌های باقی مانده استوهای سنگ‌تراش برای آرایش قسمت بیرونی انشاءات محصولات خوش‌صفت استحصال می‌نمایند. در کارخانه 4 دستگاه مقتدر سنگ‌های رنگه که در استحصال جمهوری خلقی چین می‌باشند فعال بوده کارهای کارمندان را آسان می‌نماید. در مهلت کوتاه‌ترین از برکت دست استوها سنگ عادی و مصالح خوش‌صفت ساختمانی مبادله یافته امروز در انشاءات و کوچه و پس‌کوچه‌های شهر و ناحیه‌های ولایت استفاده برده می‌شوند. ماموریت جمعیت دارای مسئولیت محدود سنگ‌های پامیر جهت زیاد نمودن حجم استحصال محصولات نقشه‌های سازنده داشته آن روز دور نیست که محصولات این کارخانه به منطقه‌های دیگر کشور صادرات کرده شود. ماهره طاهر، مبارکشاه رستم، شهر خاروق. اخبار. در دوره آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر گلستان 291 انشاءات گوناگون تعیینات مورد بهره برداری قرار داده شد و امروزها عزم همگان به آن روانه شده است که این رویداد تاریخی با دستاوردهای نظررس استقبال گرفته شود. با این مقصد حالا کارهای سازندگی و آبادانی با مرام ادامه دارد. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. در شهرک ادرسمان شهر گلستان تعمیر کلی 2 مؤسسه تعلیمی و در زمینه یک بینای سالها باز بکار خوابیده بنیاد یک کودکستان زمانوی با مرام ادامه دارد. بینای کودکستان صدبرگ از 2 آشیانه عبارت بوده بنیاد آن را فوند خیریوی مظفر به عهده دارد و اساساً این مؤسسه تحصیلاتی تا مکتبی برای تعلیم و تربیت بیشتر از 500 کودک پیش بینی شده است. ولی تشبسکاران این اقدام نقشه دارند که در مرحله اول بینای کودکستان را با تأسیس 6 گروه و فراگیری 140 کودک به تعلیم و تربیت در عرفه تجلیل جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی ماه سپتامبر سال روان مورد بهره برداری قرار دهند. در اساس لایحه بینای کودکستان با نظرداشت عنصرهای ملی، معماری و طلبات پیشبینی شده روند تعلیم و تربیت تا مکتبی کودکان بنیاد گردیده در صحن انشاءات برای استراحت و فراغت برگزاری مشغولیت و چاره‌بینی‌های گوناگون، صحبتکده‌ها، حفظ آببازی و میدانچه ورزشی ساخته می شود. در جمعیت شهرک ادرسمان یک کودکستان فعالیت میبرد که از 5 گروه با فراگیری 140 کودک مقرر کرده شده است. این زمان در شهرک 150 نفر کودک برای فراگیری در نوبت ایستادند. اگر این بنا تا ماه سپتامبر به استفاده داده شود مشکلات شهرک حل خود را مییابد.
таъмири асосии бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 7 ба номи Умари Хайём ки аз ҳисоби маблағҳои буҷети мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Гулистон амалӣ мегардад, моҳи июн оғоз гардид ва бо фарорасии соли хониши 2026-2027 хонандагон имкон доранд ки дар синфхонаҳои барҳавою муҷаҳҳаз таҳсилро идома диҳанд. ҳоло корҳои сохтмониро дар ин бинои таълимӣ бештар аз 20 нафар бо сатҳу сифати баланд иҷро намуда азмашон ба он равона шудааст ки иншоот дар муҳлати муайяншуда ба истифода дода шавад. омӯзгорон аз амалӣ шудани ин иқдом хушнуд буда иброз доштанд ки бо таъмири куллӣ ва дар ин замина муҷаҳҳаз гардидани синфхонаҳо бо аёният ва лавозимоти зарурӣ барои хонандагон имконияти фаррохи илмомӯзӣ ба вуҷуд омада мушкилоти солҳои гузашта куллан бартараф хоҳад шуд. محض سیاست معارف پرورانه پیشوای معذب ملت بود که مؤسسه تعلیمی ما از تعمیر کلی برآورده می شود و یک شرایط مساعد تعلیم زمانوی برای خوانندگان فراهم آمده. ما جواباً به این غمخواری ها در سمت بهتر نمودن تعلیم و تربیت سهم ارزنده خود را میگذاریم. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ҳам таъмирталаб будани биноҳои таълимӣ аз мушкилоти асосӣ ба ҳисоб мерафт. барои бартараф намудани ин ҳолат бо маблағгузории мақомоти маҳал моҳи июни соли равон таъмири асосии биноҳои таълимӣ оғоз гардид. дар гузашта таъмирталаб будани биноҳои таълимӣ дар раванди таҳсил бетаъсир набуд. مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 13 دارای 39 صنفخانه بوده برای 300 نفر خواننده پیش بینی کرده شده است. ҳамзамон дар шаҳри Гулистон бо мақсади фаро гирифтани хонандагон дар шароити мусоид ба таҳсил дар дигар муассисаҳои таълимӣ низ таъмири ҷории намои берунаи бино, синфхонаҳо, ҳуҷраҳои кории омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон вусъат меёбад. дар ноҳияи лахш сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ марҳила ба марҳила амалӣ шуда истодааст. айни замон дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот сохтмони як бинои нав ва синфхонаи иловагӣ дар назди 3 муассисаи таълимӣ барои 1562 нафар ҷойи нишаст идома дорад. гузориши ҳамкорони мо. солҳои соҳиби истиқлолӣ дар бунёду азнавсозию муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи лахш пешравиҳои азиме ба назар мерасад. аз ҷумла дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳот як қатор биноҳои нави замонавӣ, синфхонаҳои иловагӣ, кабинетҳои фанӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта ба истифода дода шудааст то шароити таҳсил ва сатҳу сифати дониши хонандагон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. муассисаи таълимӣ рақами 13 аз маркази ноҳия дар масофаи 54 километр дур ҷойгир буда солҳои охир бо афзоиши шумораи хонандагон норасогии ҷойи нишаст пеш омад. ин аст ки соҳибкорони ватандӯсту ободкори ватанӣ дар бунёди синфхонаҳои иловагӣ ва дигар инфрасохтори бинои таълимӣ саҳм гузоштанд то шароити таҳсили хонандагон боз ҳам беҳтару хубтар гардад. бо мақсади сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи лахш бахусус дар соҳаи маориф як қатор муассисаҳои таълимӣ ва синфхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода дода хоҳанд шуд. ҳамзамон қайд бояд намуд ки соли 2026 соли вусъат бахшидани корҳои созандагӣ ва ободонӣ эълон гардидааст. мо дар ин партав ба хотири дар соли 2026 ва 2027 ки дар соҳаи маориф синфхонаҳои иловагӣ ва муассисаҳои таълимии наву замонавӣ ки сохта ба истифода дода мешавад ки ба хотири пешбурди фаъолияти соҳаи маориф назаррас хоҳад буд. то ҳамин давраи солиравон корҳои сохтмонӣ дар бинои таълимии деҳаи оқсой қариб 70% иҷро шуда аз рӯи нақшаи соҳибкор синфхонаҳои иловагӣ ва дигар корҳои ободонӣ то соли нави таҳсил пурра ба охир расонида мешавад ки хонандагон тавонанд таҳсилро дар синфхонаҳои кушоду барҳаво ва кабинетҳои фаннии муосир оғоз намоянд. дар ин радиф омӯзгорони муассиса бо дастгирии соҳибкор бештари синфхонаҳои таълимии бинои амалкунандаро аз таъмири ҷорӣ бароварда ба соли нави таҳсил омода намуданд. дар деҳаи 400 солҳои охир шумораи аҳолӣ аз ҳисоби муҳоҷирони дохилӣ афзуда бо афзоиши шумораи хонандагон дар муассисаи таълимӣ норасогии ҷойи нишаст эҳсос мегардад. ин аст ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар партави барномаҳои созандаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурӣ дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар маҳаллаи навбунёд ба сохтмони бинои нав барои 652 нафар хонанда дар як бас оғоз намуданд то ба ин васила дар оянда мушкилоти ҷойи нишасти хонандагон пурра бартараф карда шавад.
бинои нави таълимӣ асосан бо тарҳи муосир бунёд карда мешавад ки дар оянда ба талаботи сохтмонӣ ва дигар меъёрҳои сохтмонӣ ҷавобгӯ бошад. зеро бино аз 3 қисмат иборат буда дар он ҳамаи шароитҳои таълимӣ, синфхонаҳои кушоду барҳаво, кабинетҳои фаннӣ, компютерӣ, толори варзишӣ, ошхона, китобхона, шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ ба назар гирифта шудааст ки мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншоот дар оянда метавонад ба сатҳу сифати таълиму тарбия мусоидат хоҳад кард. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳаи Вашани ноҳияи Айнӣ шабакаи нави оби нӯшокӣ ба истифода дода шуд ки беш аз 800 сокини деҳаро бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мекунад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. ифтитоҳи шабакаи оби нӯшокӣ дар деҳаи Вашани ноҳияи Айнӣ дар доираи тадбирҳои ободониву созандагӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки масъулини ноҳияи Айнӣ дар деҳаи Вашан шабакаи нави оби нӯшокӣ мавриди истифода қарор гирифт. иншооти мазкур бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Айнӣ ва ташаббуси ташкилоти ҷамъиятии хайриявии Тоҷикистон бунёд гарида яке аз лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолии деҳа ба ҳисоб меравад. тавре иттилоъ дода шуд, об аз чашмаи сои Вашан тавассути қубурҳои қутрашон 75 мм дар масофаи 4200 метр ва ҳавзи захиравии дорои ғунҷоиши 30 тонна интиқол дода мешавад. аз он ҷо об тавассути қубурҳои қутраш 40 мм дар масофаи 2400 метр ба шабакаи дохили деҳа ворид гарида, сипас бо қубурҳои қутрашон 20 мм байни истифодабарандагон тақсим карда мешавад. дар натиҷаи тадбири ин лоиҳаи муҳими иҷтимоӣ 150 хоҷагӣ ки зиёда аз 800 нафар аҳолиро дар бар мегирад, бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин мегарданд. ҳамзамон дар ҳудуди деҳа 50 нуқтаи обтаъминкунӣ насб шудааст ки дастрасии сокинонро ба оби босифат боз ҳам осонтар мегардонад. таъкид гардид ки таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ яке аз самтҳои афзалияноки сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб рафта, чун иқдомҳо барои баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ва беҳдошти вазъи санитариву эпидемиологии деҳот аҳамияти бузург дорад. мавриди зикр аст ки дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Айнӣ бунёди даҳҳо иншооти иҷтимоӣ, инфрасохторӣ ва хизматрасонӣ бо маром идома дошта, онҳо ба беҳтар гардидани шароити зиндагии аҳолӣ ва рушди устувори минтақа мусоидат хоҳанд кард. дар фасли гармо бо афзоиши обшавии пиряхҳо ва эҳтимоли сар задани боришоти шадид хатари болоравии сатҳи оби дарёҳо бештар мешавад. аз ин рӯ дар ноҳияи Тоҷикобод корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва тоза намудани маҷрӯи селроҳаҳо бо мақсади пешгирии хатари офатҳои табиӣ вусъат меёбанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Тоҷикобод корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва тоза намудани маҷрӯи селроҳаҳо бо мақсади пешгирии хатари офатҳои табиӣ вусъат меёбанд. бо ҷалби сокинон ва сохторҳои марбута тадбирҳои зарурӣ барои ҳифзи роҳҳо, маҳалҳои аҳолинишин ва иншооти муҳими инфрасохторӣ амалӣ карда мешаванд. солҳои охир бар асари боришоти шадиди боронон ва зиёд шудани ҳаҷми барқ дар минтақаҳои кӯҳӣ хатари сар задани сел ва дигар офатҳои табиӣ бештар гардидааст. ин падидаҳо дар баробари расонидани зарар ба муҳити зист ва иқтисодиёт ба амнияти сокинон низ таъсири манфӣ мерасонад. айни замон дар мавзеи деҳоти гулрези ҷамоати деҳоти қалъаи лаби об корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ идома доранд. дар ин минтақа ҳар сол бар асари боришоти зиёд баланд шудани сатҳи оби дарёҳо ва обшавии пиряхҳо хатари шуста шудани соҳил ва осеб дидани роҳи байналмилалӣ ба миён меояд. бо мақсади пешгирии чунин ҳолатҳо дар ҳамкорӣ бо корхонаи воҳиди давлатии обтаъминкунӣ ва беҳдоҷи замин, бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва дигар сохторҳои дахлдор техникаҳои махсус сафарбар гардида корҳои мустаҳкамсозии соҳил ва тоза намудани селроҳаҳо ба роҳ монда шудаанд. дар мавзеи селроҳаи деҳаи гулрез бо корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ машғул ҳастем. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби техникаҳои идораи давлати беҳдоҷи замин ва обёри ноҳия ин мавзеи селроҳаро корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ гузаронда истодаем ва корҳо дар ин самт идома доранд.
در فصل گرما با افزایش آبشوی پیریخ‌ها و احتمال سر زدن بارشات شدید خطر بالاروی سطح آب دریاها بیشتر می شود. از این رو تطبیق سریع چاره‌های محافظتی برای حفظ اهالی، راه‌های نقلیاتی و دیگر انشاءات مهم خواجگی خلق اهمیت مخصوص دارد. گفته می شود که تازه نگاه داشتن مجرای سیل‌راه‌ها و کانال‌های آبگذر امکان می دهد که هنگام بارشات شدید حرکت آب بدون مانع تامین گردیده خطر رسیدن ضرر به اهالی و انشاءات‌های موجوده کاهش یابد. با نزدیک شدن موسم تیرماه و زمستان آماده‌سازی ساحه انرژتیک به یکی از سمت‌های مهم فعالیت خدمت‌رسانی‌ها تبدیل می‌یابد. در همین زمینه کارمندان شبکه‌های برق شهر باختر کارهای تعمیر و از نوسازی زیرایستگاه‌ها و خط‌های انتقال برق را با مقصد تأمین اهالی با نیروی برق باصفت و استوار ادامه می‌دهند. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. با مقصد تأمین فعالیت استوار شبکه‌های برق، بلند برداشتن اعتمادناکی تأمینات نیروی برق و به مشکلی سپری نمودن موسم تیرماه و زمستان سالهای 2026-2027 از جانب کارمندان شبکه‌های برق شهر باختر، کارهای تعمیر و تجدید و از نوسازی زیرایستگاه‌ها، خط‌های انتقال برق و دیگر انشاءات مهم انرژتیکی با مرام ادامه دارند. طور مسئولین ساحه اطلاع می‌دهند هم‌مسئله پیش از فرارسی فصل سرما با مقصد پیشگیری حالت‌های صدموی و تأمین ساکنان با نیروی برق باصفت نقشه مخصوصی آمادگی تهیه گردیده در اساس آن کارهای تکنیکی در تمام حدود شهر عملی کرده می‌شوند. در دایره این تدبیرها در محله‌های مدنیت میرزا ترسونزاده، زرخیز و جلال‌الدین بلخی که بنابر افزایش شماره اهالی و رشد اینفراساختار سرباری شبکه‌های برق زیاد میباشد، خط‌های انتقال برق از نظام یک زنجیره به نظام دو زنجیره گذرانیده شدند. این اقدام امکانیت فراهم می‌آورد که در حالت سرزدن ناسازگاری‌های تکنیکی انتقال نیروی برق بدون توقف طولانی از خط دیگر تأمین گردیده اعتمادناکی شبکه‌ها باز هم بلند برداشته شود. علاوه بر این در زیرایستگاه‌های برقی تجهیزات فرسوده عوض گردیده کارهای تعمیر جاری و اساسی، سنجش ترانسفورماتورها، تجدید تجهیزات‌های محافظتی و مستحکم نمودن خط‌های انتقال برق ادامه دارند. هدف اساسی این تدبیرها کاهش دادن تلفات تکنیکی، بلند برداشتن ثمراناکی فعالیت شبکه‌ها و تأمین منتظم استفاده برندگان با نیروی برقی باصفت میباشد. با گفته مسئولین چنین کارهای نوسازی و تجدیدی نه تنها در محله‌های ذکر شده بلکه در دیگر منطقه‌های شهر باختر نیز تطبیق نقشه ادامه داشته تا آغاز موسم سرما پورا به انجام رسانیده می شود. محمد رجب عبدالله‌زاده، ظهرالدین محمودزاده، شهر باختر، اخبار. کارمندان ریاست агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ҷиҳати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ ва пешгирии талафоти техникиву ғайритехникӣ дар ноҳияи рӯдакӣ тақвият бахшиданд. дар доираи ин иқдом гурӯҳҳои корӣ бо сокинон, роҳбарони корхонаву муассисаҳо ва субъектҳои хоҷагидорӣ мулоқоту суҳбатҳо баргузор намуда зарурати риояи қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ, сарфакорӣ ва пешгирии истифодаи ғайриқонунии шабакаҳои барқиро шаҳр доданд. таъкид гардид ки истифодаи самараноки нерӯи барқ яке аз омилҳои муҳими таъмини фаъолияти устувори низоми энергетикии кишвар буда, ҳар як истифодабаранда бояд дар самти ҳифзи он масъулияти баланд эҳсос намояд. ҳамзамон зимни гузарондани санҷишҳои назоратӣ аз ҷониби мутахассисон як қатор камбудиву қонунвайронкуниҳо ошкор гардиданд. аз ҷумла дар баъзе субъектҳои хоҷагидорӣ ҳолатҳои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, пайвастшавии худсарона ба шабакаҳои барқӣ ва риоя нагардидани талаботи техникии истифодаи нерӯи барқ ба қайд гирифта шуданд. ҳангоми санҷиш дар хоҷагии деҳқонӣ Саидов Муҳаммад Саид маълум карда шуд ки насоси обкашӣ хоҷагии деҳқонӣ бе ҳисобкунаки барқӣ айни ҳол барқро истифода бурда истодаанд. бори воқеӣ ҳисобкунаки барқӣ 16.1 амперро ташкил медиҳад ки муштарӣ ғайриқонунӣ бе ҳисобкунаки барқӣ ва бе шартнома ба шабакаи барқи ноҳияи рӯдакӣ ба шабака пайваст шуда барқро ғайриқонунӣ истифода мебарад.
масъулини соҳа нисбат ба ҳолатҳои ошкоршуда санадҳои дахлдор тартиб дода барои бартараф намудани камбудиҳо тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. иброз гардид ки чунин чорабиниҳои назоратӣ минбаъд низ ба таври мунтазам идома ёфта нисбат ба вайронкунандагони талаботи қонунгузорӣ чораҳои пешбинӣ гардида андешида мешаванд. масъулин бар ин назаранд ки танҳо бо баланд бардоштани маърифати энергетикии аҳолӣ ва риояи қатлъии меъёрҳои истифодаи нерӯи барқ метавон ба коҳиши талафот ва таъмини фаъолияти босуботи низоми энергетикии кишвар мусоидат намуд. корҳои фаҳмондадиҳӣ ва санҷишҳои назоратӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ идома дошта ба таҳкими интизоми энергетикӣ ва истифодаи самараноки захираҳои барқӣ равона гардиданд. 40 духтари тоҷик бо гесӯи дароз таҳти ҳамин унвон дар шаҳри душанбе аз ҷониби кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо тарроҳон намоиши либосҳои миллӣ баргузор гардид. лолаи баҳриддин гузориш медиҳад. дар шаҳри душанбе бо ташаббуси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо тарроҳон намоиши либосҳои миллӣ таҳти унвони 40 духтарони тоҷик бо гесӯи дароз баргузор гардид. зимни ифтитоҳи чорабинӣ таъкид гардид ҳифз ва тарғиби либоси миллӣ омили муҳими ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ ва таҳкими худшиносии миллӣ мебошад. гуфта шуд ки баргузор гардидани чунин чорабиниҳо имкон медиҳад ки ба зуҳуроти нангини бегонапарастӣ ҳарчи зудтар хотима бахшида сару либосҳои миллии духтарону бонувонро бештар тарғиб намоем. пеши роҳи тақлиду таассуб ва зоҳирпарастиро гирем ва дар миёни занону бонувон корҳои фаҳмондадиҳиро вусъат бахшем. мардуми фарҳангсолори кӯҳанбунёди миллати тоҷик умуман аз анъанаю аз суннати ниёгони хеш хело бой мебошанд ва ғанӣ ҳам ҳастанд, зеро ки вақте ки дар бораи либоси миллӣ гап мезанем пеш аз ҳама матоъҳои миллӣ мо пеши назар мебиёянд адрасу атлас, чакану кимхо, кундалу зардузиҳои дигар ки масалан то ба имрӯз ба мо мерос омаданд. ва бубинед вақте ки зан модари тоҷик либоси миллӣ худро ба бар мекунад ва хело гуногун аст, зеро ки тоҷикистон ки худ табиати биҳиштосо дорад, ҳамаи намуди ҳамин рангҳо, гулҳое ки имрӯз дар чаканҳо духта мешаванд, рангҳое ки дар атласу адрас оварда мешаванд ё дар беқасабу масалан зардузиҳои дигар оварда мешаванд, ин ҳамаи ҳамин манзараҳои биҳиштосои ватани хеш мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон бо шарофати таҳкими истиқлолият ва сулҳу субот тамоми рукунҳои давлатдории худро эҳё карда бо фарҳанги волои худ дар олам машҳур гаштааст. либоспӯшии тоҷикон аз қадим аз дигар халқҳо фарқ дошта он як ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб мешавад. аз ин рӯ риоя кардану ба бар намудани либосҳои миллӣ бояд барои ҳар як соҳибватан шараф бошад. дар доираи чорабинӣ либосҳои миллӣ муосир, арӯсӣ ва идона ба намоиш гузошта шуда ҳунарҳои чакандозӣ, атласу адрасбофӣ, қуроқдӯзӣ ва дигар анъанаҳои миллӣ муаррифӣ гардиданд. ҳамчунин бо мақсади дастгирии табақаҳои ниёзманди аҳолӣ ба 15 нафар тӯҳфаҳо тақдим карда шуданд. дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва маркази шаҳри норак чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони шоми истиқлол баргузор мегардад. сокинон бо шукргузорӣ аз тинҷиву осоиштагӣ бо намоиши ҳунару дастовард ва маҳсулоти фаровони кишоварзӣ ин маҳфилро таҷдид менамоянд. гузориш дар ин хусус. طبق نقشه‌چورابینی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر نورک شروع از ماه ایون سال جاری هر هفته در مرکز و دهات شهر بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان چورابینی فرهنگی تحت عنوان شام استقلال برگزار می‌گردد. این نوبت در باغ فرهنگی فراغتی شهر با تشبث بخش فرهنگ چورابینی با شکوه برگزار کرده شد. پیشکش هنرهای ملی و مردمی از جانب کارمندان مؤسسه‌های زیرساختار این نهاد که دوباره احیا گشتن این دستاوردها محض به دوران صاحب استقلالی رابطه دارد چورابینی امروزه را حسن دیگر بخشید. چوبتراشی، کندکاری، آهنگری، رسامی، دوزندگی و بافندگی، طعام‌های ملی و دیگر هنرها را کاسبان و هنرمندان و کدبانه‌های ماهر شهر نورک با شکرگزاری از تنظیم و آسایشتگی معرفی نمودند. مردم سربلند تاجیکستان از یک آبادی و آزادی، از مهر و محبت، از تنظیم و آرامی وطن می‌بالند خوشحال هستند. این همه از شکوه و شهامت استقلالیت است. مردم شرفمند شهر نورک سر از یک گریبان برآورده سخن‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان را سرمشق قار خود قرار داده از خانه و در خود از کوچه و منزل خود سر کرده برای آبادانی و پیشرفت تاجیکستان عزیز و
ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон сайю кӯшиш карда истоданд. хонандагони муассисаҳои таълимӣ ки аъзои китобхона ва маҳфилҳои амалкунандаи тобистона мебошанд, дастовардҳояшонро ба меҳмонону масъулин муаррифӣ намуда, омодагиашонро ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили фуруғи субҳи донои китоб аст, илм фуруғи маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман ва дигар озмунҳо нишон доданд. ҷавонони даврони соҳибистиқлолият миннатдор аз он ҳастем ки дар чунин фазои орому осоишта зиндагонӣ мекунем. маҳз бо талошҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо ҷавонон тамоми шароитҳоро фароҳам оварда шудааст. мо ҷавонон кӯшиш мекунем ки илм биомӯзем ва ҳунар аз худ кунем ва дар оянда ба халқу ватани худ хизмат кунем. гуфта шуд ки истиқлоли давлатӣ нишонаи ҳуввият ва озодӣ, ифтихору номус, рамзи саодату хушбахтӣ ва тантанаи орзуву ормонҳои деринаи мардуми тоҷик мебошад. имрӯзҳо мардуми шарафманди тоҷикистони азиз аз неъматҳои рӯзафзуни ин арзиши олии миллату давлат баҳравар гардида, ҳаёти хушу рӯзгори фаровон доранд. маҳфили базми шоми истиқлол дар боғи фарҳангии фароғатии шаҳри норак бо суруду таронаҳои дилнишин то шомгоҳон идома ёфта, сокинон бо ризояти комил фараҳмандӣ намуданд. истиқлол рамзи давлатдории миллӣ ва сарчашмаи ифтихори ҳар як сокини тоҷикистон аст. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳияи ҷалолиддини балхӣ тадбирҳои гуногуни сиёсиву фарҳангӣ ва иқдомҳои созанда бо иштироки фаъоли сокинон баргузор гардида, рӯҳияи ватандӯстиву ҳамбастагиро боз ҳам таҳким мебахшад. гузориши Исмоил соҳибназариён ва Мусои Нур Муҳаммад. дар доираи баргузории чорабиниҳои идона бахшида ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия дар деҳаи сабздеҳи ҷамоати деҳоти Золизар таҳти унвони Шукӯҳи истиқлол чорабинии бо шукӯҳи фарҳангиву сиёсӣ баргузор гардид. яке аз бахшҳои муҳими ин ҳамоиш баргузории аксияи ватандӯстонаи ҳизбӣ таҳти шиори парчам рамзи истиқлолият ва мояи ифтихори миллӣ буд. дар доираи ин иқдом сокинон, кормандони ташкилоту муассисаҳо ва фаъолони ҷомеа бо эҳсоси баланди масъулияти шаҳрвандӣ дар кӯчаву хиёбонҳо, биноҳои маъмуриву истиқоматӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро насб намуда, эҳтирому арҷгузории худро ба яке аз муқаддасоти давлатдорӣ ифода карданд. ифтихор аз он мекунем ки дар як Тоҷикистони соҳибистиқлол дар фазои сулҳу оромӣ умр ба сар бурда фаъолияти пурсамар намуда истодаем. имрӯз тоҷикистони азизи мо бо шарофати сиёсати хиратмандонаи раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон, сарвари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯз аз рӯз рушд намуда истодааст. дар ҷараёни чорабинӣ таъкид гардид ки маҳз бо шарофати сиёсати хиратмандона, ташаббусҳои созанда ва раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони соҳибистиқлолӣ тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа рушд намуда, сатҳу сифати зиндагии мардум сол аз сол беҳтар гардида истодааст. бонувони ҳунарманди деҳаи сабздеҳ намунаҳои беҳтарини сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, бофандагӣ ва дигар маҳсули ҳунари дастии худро пешкаши иштирокдорон намуданд. ҳамчунин дастурхони пурнозу неъмати миллӣ, таомҳои анъанавӣ ва фарҳанги баланди меҳмоннавозии тоҷикона ба чорабинӣ шукӯҳи бештар бахшида, таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб кард. мо соҳиби грантҳои президентӣ мебошем, духтароро бо касб машғул мегардонем, ба ҳама гуна чорабиниҳои Тоҷикистон сарбаландона иштирок мекунем. ҷаҳонбинӣ мо хуб мешавад, ҳасе мешавад. дар гӯшаи дигари чорабинии ҷавонону наврасон бо иштироки фаъоли худ дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ миёни ҳам нерӯсанҷӣ намуданд. қобили зикр аст ки ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, иқдоми вилоятии 300 рӯзи созандагиву бунёдкорӣ ва масъулият барои ояндаи дурахшони ватан ва ташаббуси ҳизбии 365 рӯзи ободонӣ, созандагӣ ва бунёдкорӣ бо ташаббуси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ва ҳамоҳангии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, корҳои созандагӣ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳот вусъати тоза касб намудааст.
ساکنان دهه سبزده با احساس بلندی و تندرستی ابراز داشتند که من بعد نیز در کارهای آبادانی و سازندگی فعالانه سهم گذاشته برای تازه و آزاده نگاه داشتن محل، بهتر نمودن انفراساختار دهه و رشد من بعده دیار خود از تمام امکانیت‌ها ثمرناک استفاده خواهند برد. بینندگان گرامی، در همین جا نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام میرسد. خیر، سلامت و پیروز باشید.